шояд бисёриҳо чунин мепиндоранд, ки нахуст филҳои ҷангиро дар Ҳиндустон истифода бурданд. ин дар аҳди қадим шояд дар ҳазорсолаи якуми пеш аз мелод рӯй дода бошад. филҳоро асосан бар зидди артиши савора рӯбарӯ мегузоштанд, зеро асп аз фил метарсиду худро ба чапу рост зада аз итоати савора мебаромад. филҳои ҷангиро махаут ромкунанда роҳбарӣ мекард ва ҷояш дар гардани фил буд. дар тахтапушти васеи ҷонвар аз 2 то 4 нафар камонвар мавқеъ гирифта ба тарафи душман тир мезаданд. ҳар як камонвар барои ҳифзи худ сипаре ҳам дошт, вале яроқи асосӣ худи фил ба ҳисоб мерафт. вай ба ҷусаи бузургаш ҳама чизи аз пеш баромадаро зеру забар мекард. ба дили хасм тарсу ҳарос ҷой менамуд. дар ҷангалҳо чун танк роҳ мекушод, борҳои вазнинро мекашонд. бо хартумаш шамширро дошта дар ҳаво алвонҷ медод. ҳарчанд душманро бо шамшер накушад ҳам аз дидани ин ҳолат ба дили аду тарс ҷой мекард. филҳоро агар хасм рӯ ба гурез орад, ҳамаро ба хок яксон мекарданд, вале душман ба фишори филҳо тоб оварда чанди онро захми мудҳиш расонида тавонад, он гоҳ ин ҳайвони бузургҷуса қафо гурехта артиши худро зери по мекарданд. ва умуман дар давраҳои қадим филҳо дар артиш нақши азим мебозиданд, зеро як фил то 600 килограмм боро бардошта метавонист. душворӣ танҳо дар хӯрондани онҳо буд, чунки пайдо намудани алаф мушкилиҳо дошт. аврупоиҳо бо филҳои ҷангӣ тахминан 23 аср қабл аз ин вохӯрданд. дар соли 331 то милод шоҳи форс дороисе бар зидди артиши Александри Макдунӣ 15 филро ба пеш ронд. ҳарчанд филҳо ғалабаро таъмин накарданд, дар аввал юнониҳо хеле тарсиданд. макдуниҳо дар Ҳиндустон бо шумораи зиёди филҳои ҷангӣ ба ҳарб даромаданд. филҳо қариб Александри Макдуниро шикаст медоданд, вале юнониҳо нотарсона худро ба зери фил партофта бо шамшеру шашпар ба яке аз пойҳояш зарба мезаданд. фил ҷонварест ки бо 3 пой наметавонад зуд ҳаракат намояд. баъдтар юнониҳо то 200-300 филро дар муҳорибаҳо истифода мебурданд. ба гуфтаи нависандаи соҳибэҳтиром Элиан, филҳои ҷангӣ аз гурозҳо метарсиданд. вақте ки лашкаркаши Макдунӣ Антипатр шаҳри Мегари юнониҳоро ба муҳосира гирифт, ба зери деворҳои муҳофизатии шаҳр филҳои зиёдеро овард. мегариҳо роҳи ҳилларо пеш гирифтанд. онҳо хукҳои зиёдеро қатрон молидаву оташ зада ба тарафи урдуи душман ронданд ва аз чироси гӯшхароши хукҳо филҳо рамида рӯ ба гурез ниҳоданд. шакокон албатта таъкид месозанд ки филҳо на аз садои хукҳо, балки аз оташ тарсида гурехтанд.